бисёре аз шумо духтаро анамин намуд итальянкаро пурсиден ки кай мебиёя. Марҳамат, ина паплинои беҳтарин итальянка беҳад сифати хубуш 3 метрш 120 сомон. Марҳамат, ина каседа дар кораи духтаро гила бинена хуч хегили хушрӯай даятон боша 150 170 кам набуд. Ина ози 3 метрш 120 сомонай. Успед кунен, кадамш дар кор мешава, интихоб кунен, дар равакак шумода дастафшик бурда мерасона. Нигоҳ кунен, гило бовар кунен, ишаишда хушрӯай, ишаишда хушрӯ. Баъд ами беҳтарин аёхи ами итальянка хидамда шахсан беҳад мақбулай. Мулоимакай, бароҳатай, ҳичи намешава, шушта мепушен, салқи накай. Нигоҳ кунен. Диден чӣ хелакои хушрӯш мондагай? Марҳамат, успед кунен. Бенигин бисёр хоҳиш карда буданд. 3 метрш 120 сомон. Касоне ки обтобӣ мегиранд бо арзон мешава. Тамошобино, марҳамат, ира бинен. Гилоша диден чӣ хушрӯай. Мана ишаишда фасона, ишаишда фасон. Анаи гили евростилам бинен барои платьяям беҳтаринай. Двойка платья. Хулас ҳама чида мешава. Бинен чӣ хушрӯча. Иям ҳама хел ҳамаш нархошон инам итальянко 3 метрш 120 сомонай. Инаям киртада аҷоиб меброяд духтаро. Мана итальянкои оригинал паплинои фасон бисёриё мепурсанд беҳад хушрӯай да шаймон намешавен духтаро. Анаи гил набуда наворда. Анаи гилшам омадай. Диден иглам необычный фасонак. Хулас дӯстони азиз, анаминҷа ҳама намуди итальянкоро ма шумода пешниҳод кардам. Кадамаш мақбул мешава. Аз рӯи анамин навор скриншот кунен партоен. Ина бо як гили фасони дигарш, як гили хушрӯи дигарш духтаро. Анаи гилай. Нигоҳ кунен. Ира бинен охи чӣ хушрӯай. Мана хулас кадомеша выбор мекунед, кадомеша интихоб мекунед. Ами суратча бигирен партоен скриншот карда дар равакак дастафшик шумода бурда мерасона. Ана гили фасони дига духтаро итальянка анами гилай ирам бисёри бад гирифтагӣ буданд духтаро. Марҳамат, аз инам метавонен интихоб кунен. Ҳастай в наличи гуфти гапо дар равакак бурда шумода дастафка кунанд. Анамихе 3 намуд ширинӣ заказ кардам духтаро чойнӯшида. Марҳамат, метавонен шумоям дархост кунен. Ягон ҷо рафтаниен, меҳмон доред ё ки ҳамхе чой кати хӯрдан, метавонед аз анами хоҳараки хушрӯйма заказ кунен, дархост кунен. Дар равакак ира бинен гарма какайна ёрша нав пухтай равон карда худаш маълум ай сахни пудроша диден овшида гармиша неки я намуд бӯй ба маза омадаиста ями пухтупазо. Марҳамат, ина каседа дар кораи духтаро дархост кунен, дар рав шумода доставка мекунанд. И духтарак медонен на танҳо мисол слоёни причудаву бадинаи творожни, балки самбусои хушрӯмепаза, инчунин зволачҳои тайёр дора. Ина барои маърака, барои ягон ҷо рафтан, барои хитон хӯрдан агар заказ карданӣ бошен, нархош беҳтарин ай бовар кунен духтаро. Нархи беҳад арзон, нархи хуб, баъд маззаи нотакрор доранд. Марҳамат, дархост кунен духтаро. рақамошонам мемонам дар рӯи экран. дар равакак инам ки свежи омода карда шумода равон мекунанд. Причудара духтаро ман барои духтаром заказ кардам. беҳад нағз мебинанд причудара. ба мазза ая вачам даҳанда ов меша причудош маълум ай камакак ман чашидам. беҳад хушрӯ. раҳмати калон духтараки хушрӯ. марҳамат, хоҳишмандо тамошобино, шумоям ягон ширинӣ заказ карданӣ бошен бо нархи хуб, бо маззаи беҳтарин, пас инами духтаракда инами хоҳаракда заказ кунен. ягон ҷо рафтандам метавонен ки дархост кунен. инамихе шириниҳо инамихе бо упаковка карда коробкачааки хушрӯ равонтон мекуна, мегирену тайёрак мехезен, мерен меҳмонӣ. тамошобино бо раҳматтон меган дар меҳмонӣ ки ин қадар шириниҳои ба мазза оварден.